бахшта ба рӯзи маъюбон дар хонаи пиронсолон ва маъюбони деҳаи Батоши шаҳри Турсунзода аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони саховатпешаи маҳаллӣ чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ ва дастурхони идона ташкил карда шуд. намоядагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ зимни суханронияшон қайд намуданд ки аз ибтидои марҳалаи соҳибистиқлолӣ то кунун ғамхорӣ дар ҳаққи табақаи маъюби кишвар, кӯдакони ятиму бепарастор ва оилаҳои камбизоат ва дастрасии онҳо ба хизматрасониҳои тиббиву иҷтимоӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, алалхусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Хочу поблагодарить нашего президента Эмомали Рахмона, так как сегодня всемирный праздник инвалидов. Хочу поблагодарить его за то, что он нам предоставляет такую возможность жить в таких условиях. Благодарю за его работу, за его труд. Благодарю его за все, что он делает для нас, инвалидов, пенсионеров, живущих в домах престарелых. Благодарю и желаю ему здоровья, успехов, чтобы у него всегда все было в жизни. Самое главное, желаю здоровья и успехов в мировых делах. ба хотири болидагии бошандагони ин ҷо аз субҳи барвақт барои оростани дастурхони идона доир намудани як мулоқоти самимона бо парасторони калонсолони маъюб ва ниёзмандон тараддуд доштанд. воқеан ҳам мулоқоту машварати онҳо бо ниёзмандон басо самимонаву хотирмон ҷараён гирифт. дар муассисаи давлатии хонаи интернет пиронсолон маъюбони шаҳри Турсунзода 183 нафар бошандагон умр ба сар бурда истодаанд. дар ин ҷо бошандагонро бо 3 маҳал хӯроки гарм дода мешавад. дар назди муассисаи хоҷагии ёррасон аст ки тамоми маҳсулотҳои кишоварзӣ корида мешавад ва барои хӯрокаи бошандагон пешкаш карда мешавад. дар назди муассиса якта гармхона мавҷуд аст ки дар он лимӯ парвариш карда шудааст. дар хонаи интернети пиронсолон рӯзи пиронсолон ва маъюбонро ҷашн гирифта истоданд ва барои пиронсолон ва маъюбон як дарсархони идона ороста аз тарафи фарҳанги шаҳри Турсунзода таби онҳоро болида гардонда истоданд. миннатдории худро ба ҳукумати шаҳри Турсунзода, ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба агентии давлати ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ мерасонам ки доим аз ҳолу аҳволи бошандагони мо хабар гирифта мешавам. барои бошандагон маъмурияти муассиса дастурхони идона ороста барномаи консертӣ бо иштироки ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода манзур гардид. аз чеҳраҳои болидаи истиқоматкунандагони ин даргоҳ пай бурдан мумкин аст ки ҳар нафар аз иқдоми сохторҳои масъулиятшинос ва шахсони саховатпеша хушҳолу қаноатманд мебошанд. ҳамин тавр рӯзи маъюбон дар хонаи пиронсолон ва маъюбони деҳаи Батоши шаҳри Турсунзода бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил гардид.